ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахтеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13та хона, замин ва квартираҳои нав омода кардем, ки пешкаш мекунем. заминҳои арзон ва хонаҳои арзони наве, ки тайёранд барои зиндагӣ кардан, пешкаш мегардад. видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорем. Дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошен, метавонем ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем, ки агар имконият дошта бошед, ам видеонавори моро дар имотон падилиса кунед, мо бошад навора сар мекунем. рафтем. якум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, пеши бозори якум Советский мешавад. як хонага квартира аст, дар якум ошона қарор дорад. доми 4 этажа аст. бардорон 23 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммон, термиз, кондитсионер, телевизор бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки хона беҳтарин ремонт дорад. срочно фурӯхта мешавад, ки отоплениям дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад, муомилаи хубам мешавад. кадоми харидори аниқ гуфтага дар ҳамин рақамҳо занг занад ва маълумоти бештараша мефаҳмонем. бардорон ногуфта намонад, ки агар шумо квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин, чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои ватсап имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. замини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ҷамоати Меҳризод, деҳаи Нуробод қарор дорад. 4 сотиқ заминае, ки боғ дорад, ангурҳои ҳар гуна ҳастае, ки ва гелос ва дигар дарахтонам дорад, ки ҳосилдиҳанда ҳастае. замин бо ҳуҷҷатҳош тайёр астае, ки барои хона кардан мешавад. обшам ҳастае ва дар ҳаминҷам водопровод гузарондагӣ мегӯяд соҳибшон 100%, кадоме ки мехарад фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ. агар ки хоҳен хона мекунед, агар ки хоҳен ҳамин боға истифода мебарен, ки ҳар гуна дарахтҳо ва ангурҳои ҳар гуна, ки ҳар сол ҳосил медиҳанд. рақамҳошон дар поёни видео бардорон, метавонед ки дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшӣ воқеъ аст дар шаҳри Хуҷанд, бардорни азиз, дар 34 микрорайон Лаби Роҳда қарор дорад. як хонага квартира астае, ки дар дуюм ошона қарор дорад. 35 квадрати метре, ки дарунаш калона, агар хоҳед тақсим карда дукоматага мекунед. об светш ҳастае, балкон дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш отделни ҳастае. хона бо ремонти беҳтарин қарор дорад, ки бардорни азиз, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол нархаш 192 000 сомонае, ки бо кадоми харидори аниқ бошад гуфтааст, биен квартираи пеш бинен, бо муомила мекунем гуфтага сум дар корае. марҳамат бардорни азизам, кадомитон агар харидине бошед, метавонед ки маълумоти 100%ша занг зада гирен. лайкотон намонед, дариқ надорем бардорни азиз, чӣ хонае ки замине ки дар корае, дар комментария шуруъ карда нависем, мо хонда ба шумо албатта хонаҳои гуфтагона ёфта пешкаш мекунем. замини фурӯшӣ дӯстон воқеъ аст дар шаҳри Кӯлоб, дар болои аэропорт қарор дорад. 8 сотиқ заминае, ки сохтмон дорад, сохтмонаш нопра ҳастае. 3 дархона, якта калидор, ошхона, ҳаммомшам дар дарунаш кардагӣ ҳастанд. аз беруни хона бо семинблок бардоштагӣ ҳастае. аз даруни хона бо ғӯшти пухтахона, гирди хона маҳкам ҳастае. об свеч ҳам ҳастае, ҳамсояҳо зиндагӣ кардаистанд. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ, ки бо маслиҳат мешавад, яъне ки бо арзон ҳам мекунанд, кадоме ки харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. рақамҳошон дар поёни видео бардорни азиз, метавонед ки маълумоти 100%ша занг зада гирен, мо бошад навора давом медиҳем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни мошинбозор қарор дорад. 3 сотиқ заминае, ки 3 дар хона андохтагиаи об свечам ҳастае, 3 тарафи хона маҳкамае. хона ремонт дорад, барои зиндагӣ кардан 100% мешавад ва
ошхона, ҳуҷратхона, ҳамомшам ҳастад. ҳамсоё зиндаӣ кардаистанд бе ягон камбудияи срочно фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадомитон агар дӯстон харидани бошед ягон маълумотш ба шумо нофаҳм бошад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада маълумоти 100%-аша гиред. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатии мо ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қурғонтепа пеши Нихида. як хонага квартира ҳастад ки дар 4 ошона қарор дорад, доми 6 этажа ҳастад. бардорон 47 квадрати метра, даронош ғайраи мисол ошхона, ҳуҷратхонааш, об свечам ҳастад, ремонтшам беҳтарина ки ҳамин хонаро метавонед ки дукоматагам кунед. ошхона, ҳуҷратхона, ҳамомш ҳамаш қоидавӣ ҳастад. бардорон дар наздикиш мактаб, садиқ, донишгоҳ ва бозори Нихиам ҳастад. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. срочна. бардорон кадомитон агар дар кор бошад ин ҳамин рақамода занг мезанед, дигар маълумоти 100%-аша мегиред. дом лаби раҳда қарор дорад, ҷои беҳтарина мега соҳибшон. марҳамат. замини фурӯшӣ ҳастад дӯстон, дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар поёни корвон мешавад, кӯчаи Киров гуфтагай, аз лаби раҳи калон 1 километр поёнтар. бардони азиз, 6 сотиқ замине ки бо дар дароншам боғ дорад, дарахтҳои ҳар гуна шинодагӣ ҳастад. ин замини хурдшона, яъне ки хонашона нимша мефурӯшем гуфтагай, 6 сотиқша ки барои хона кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад, бо мошинои Camry 2 ё ки Lexus кати ё ки ягон мошини дига ҳам бошад. хай вариантҳои худтона пешниҳод кунед дӯстон. рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти 100%-аша гиред. ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар райони Фирдавсӣ лаби роҳда. духонага квартира ҳастад ки дар 5 ошона қарор дорад, 46 квадрати метра, об свет дорад, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳастад ки хона бо чизи чорааш фурӯхта мешавад ки дар дарони хона ҳама чӣ ҳастад. кондитсионер, термикс, мебел, ҳамае ки дар ҳамин чизе ҳастад, ҳамира қатишон метиҳем гуфтагай. хай бо дигар маълумотчам мегирем. хона нав ремонт кардагай ки беҳтарина. фурӯхта мешавад бо нархи 234 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. хоҳиш кардагай ки одамое ки мехӯранд ва ё занг зананд беҳуда нороҳат накунанд. рақамҳошон дар поёни видео дӯстон метавонед ки дигар маълумоти 100%-аша айхчон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, бардони азиз ки тайёр ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. кадом территория нагуфтан узри зиёд айхчон мепурсен, не ки ҷои созда қарор дорад мега соҳибшон. обши 3 сотиқ замине ки дар хона якта калидор ва гирчам маҳкама, дарахтони навниҳол ва мевадиҳандам шинондагӣ ҳастад. об светаш ҳастад, рӯи ҳавлӣ стяжка дорад ки дӯстони азиз, ошхона, ҳуҷратхона, ҳамомшам отделни ҳастад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ ки бо арзонам мекунем гуфтагай ва ба мошинам алиш мешавад. кадомитон агар харидани бошед мардони азиз, метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед. агар ягон мошин дошта бошед, бо мошин ҳам алиш мешавад. даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, бардорон қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар маркази ноҳияш қарор дорад, дар кӯчаи Файзбахш гуфтагай, назди ресторани Корвон Сароӣ гуфтагай, ҷои беҳтарина қарор дорад. 5 сотиқ замине ки дар хона андохтагай, якта калидор дорад, об светшам ҳастад, ошхона, ҳуҷратхона бо отделни дорад ки хона сохтмонаш нопурра ҳастад, хитон мекунед, гирдуш маҳкам ҳастад ва дарахтони мевадиҳандам дорад бе ягон камбудӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад, муомилаи хубам мешавад. марҳамат бародарон, рақамҳошон дар поёни видео метавонед маълумоти 100%-аша айхчон пурсед.
11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Ҷаббор Расулов. Бардони азиз, 8 сотиқ замине ки 3 дар хона андохтагаги хонаи беҳтарин проект дорад. хона об свет дорад, якта веранд ва ошхона ҳамоншон дар дарунаш кардагӣ аст. Бардони азиз, сирочна фурӯхта мешавад. хона коробка аст, фақат шкатру дару резаша мечаспонед, дига ҳамаш кардагӣ аст ки ҳуҷҷатош 100% тайёр мегардад. дар наинҷа об светчам ҳастае ки одамо зиндагӣ кардесиянд. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме харидори аниқай бо муомила дорад? Бардорон дар ҳамин рақамҳо занг занед ифтагаи маълумоти бештараша мефаҳмонем. ифтагаи соҳибшон марҳамат. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ пеши мактаби Дда қарор дорад. обши 4 сотиқ замине ки дар хона дорад. хона уже барои зиндагӣ кардан баракай мешавад гуфтага, дарунаш уже тайёра мегӯяд соҳибшон. хай дигар маълумотча мегирем дӯстон. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам дар баруш аста. гирди хона маҳкам аста ки обсвет ҳамаш қоидавия. фурӯхта мешавад бо нархи 79500 сомонӣ бо савдо ҳам дорад. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз. метавонем ки дигар маълумоти 100%ша гирен. хоҳиш кардага ки беҳуда занг назананд, кадоме ки мехарад беҳтарин ҷода гирдаш бо семиблок маҳкама, даврӯза ҳамаш қоидавия. марҳамат, дигар маълумотша метавонем гирем. 13 замини фурӯшӣ. замини назди ҳавлиги дӯстон қарор дорад дар шаҳри Хурҷанд дар 14 микрорайон ҳастай. 6 сотиқ замине ки замини холи ҳамвор ва якам аз санги калонам дорад. дар гирди ванааш дӯстон одамо уже зиндагӣ кардестанд. хона барои хона кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ ва бо квартира ҳам алиш мешавад ки болоиш пул метиҳем, мега маслиҳат мекунем. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз. агар кадометон аям территория харида мебошед замин 650 000 метавонед ки маълумоти 100%ша гирен. агар шумо дошта бошед замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои реклама, дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.